рафтани нести футбол. Хай одамгариш мо хай охи. Не, футбол охи. Чо кади бо? Ҳамси мо нест? Мо масъала бад мекунем. Э, ҳа! Чикор бад? Чикор пай худош? Шиноса шавҳари ман. Ҳансиф! Ҳансиф, язда ҷон, чӣ хеле язда? Дар хоки по чарха язда, нарзи сози. Раҳмат. Ай вақтиш ман ҳансиф ба ҳурмат мекунам. Ай кӯдаки мон ҳурмат мекунам. Ман хиёл ки ягон кас ира ғам додеста. Бароям пеш омадам ки худоро шукр ки ҳансиф ман ина соҳиби шавҳар шида. И ай кӯдакиш ошное мо ҷура калон шудагам ҳансиф. И ай кӯдакиш ини дугонаш арӯсум буд. Чӣ? Ини дугонаш арӯсум буд. Чӣ хеле духтар буна! Мешинохтам табан. Овбозишон овардам, қовбозӣ кунан, ҳамин мурғовӣ ҳам қовбозӣ кунан, бо мебар маҳкамшон мекунам. Мегӯм ки ҳамин кади ҳамаш давидан омадан. Сафеди сиёҳанда ҳам мурғовӣ. Ту чо кади? Куҷо гаштӣ? Ман ҳамин сигар ана кам тарак кор доштам, як дидиму танҷара қатъан мурғовӣ рафташ омадам, гуфтам бинам та боҷа. Не, гап нест боҷа ҷон. Ҳама тинҷа охи. Меша. Боҷа? Ҳамин як чиз сахт ҳайронам бовар кун. Шуба? Ина мехоҳем ҳамин Тоҷикистон ҳамаш тоҷикем, тоҷик. Тоҷик. Ина ҳамин неки лаҳҷаомон дига. Охи лаҳҷа, о, ҳар ҷо ҳар хел гап мезанам охи. Лаҳҷа, лаҳҷа гуфтаган охи. Мега забони тоҷикӣ бидуни лаҳҷаҳош ҳеҷ аст. Ҳамин як ҷой баъзе ҷош мера ҳарфи а надора, баъзе ҷош мера ҳарфи мечтариш нест. Яке ҷода ҳарфи ара хуш кардаган. Хуш кардаган. Рост мегӯй. Саталовира, сталовира саталови мехонад. Кам хела. Ман хай ки мо ҳамин адабӣ хондагӣ, ин ҳамин ягон қишлоқ, ягон ҷош мерам, кам кам зуру меоям. Ту да чӣ? Не, ман забони ман рули гидравлика, любой стол мекара, любой лавз хати гап мезанам ман. На, прямой эфире мо любой лавз хати, любой. Ҳама ҳамин лаҳҷаи ҳамин тоҷикаро намедонӣ? О, ҳамаша медонам. Хай яку ман як савол мегӯям, ҳамин хеле як калимаро мегӯям ки ба ҳамун лаҳҷаҳо гап зан. Бугӯ. Хай на нигоҳ кун. Чӣ кор карда истодаӣ? Дар куҷои инҷо биё. Чӣ кор карда истодаӣ? Дар куҷои инҷо биё. Ба забони кулобигӣ гап занам? Кане. А бача дар куҷои? Чӣ кору бурдаӣ? Иҷа биё. Инам хеле мешава. Хай бикӯ ягон масалан ина вилояти Суғд. А, вилояти Суғд. Дар куҷоҳом шумо? Чӣ кор бор бабанд шумо? Инҷо биётон охире? Ай суғд мешава. Ҳана мақсад ина лавлави дарёи Вахш усу бигир, агар нораку ёвону бигир, чӣ кор кисодӣ? Дар куҷои иҷи биё, э? Ин ёвонигӣ мешавад. Э, ту нағз буда ягар. Бо ина дангара, не, ки ҷой дангара хумони хел мешавад. Дар чои чо кеси? Иҷи биё? Не. Чодаӣ. А, чодаӣ. Чо кисодӣ? Не. Чо кадеси? Чо кадеси? Иҷа биё. Иҷа биё. Меша мешавад дангара. Аку мо кам кам самтудагӣ кардем, хел мекашад. Аку ма правилашам медонам. Не, нестам. Хай мо худат дар кор дорем. Нашинохтам, хай биен инҷо. Салом алейкум. Бигзарем, бишинед. Бигзарем, бигзарем. Хуш омадем. Бишинед. Бишинед. Чойтон мекашам? Духтарҷон, сози тенҷӣ? Раҳмат. Ҳамин шафшаф намегем, шафтолӣ гапа мегем. Ҳамин худада хостгор омадагем. Очаҷон мада маъқул шид. Духтараки изокаш нигоҳ ларзидеста. Чой мегирем? Дидӣ мана ганда маъқул шиди, хеле духтаро изокаш мада мефорам. Ҳай бочаи чикор кардам? Касалия чи хеб хеб чам рафтем? Хеб рафтем, ин касалия чия? Марҳамат, хуш омадем. Бишинед, бишинед. Мо хостгорем. Вай, шумо хостгорем? Анаку ҳозир холаҷон ман ҳунарова нишон метем дар шумо. Ман якрош гитар зада метавонам, дема? Нашид. Нашид. Дигаша нишон. 1, 2, 3. Ё! Ёс! Блоге будан. Мом ранги ту. Блоге. Бача ман иш мана маъқул шид. Фаҳмидам ки туда маъқул шид. Ана ки нав ҳаёти ман месӯза. Ҳей! ла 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 نرخ سوزی رفت بالا برای اشکری تاشکند. من همینجا خبستمون автобус میاد автобус خط میریم پیاده پیاده مونده شدیم اگر مون автобус سوار میگم که اینمی دومو کی من خونه میخری؟ ها خونه میخرم ای دومو اکبر چیزی کدم نکردم ارزش شما دم کردم دیگه تمام دیگه من برای زندگی کار میکنم بس ای خونه خرید بس ای هم یک کلبه کلبه خریدیم اینجا هم قیمت تاکی زوری من نمیرسه دیگه زور درسی سه زن گرفتی هنوز خونه نمیرسه. خیلی سیزن بود هر کسی ریسک خوشم بخره خیلی اکنون نصیب تا باشم میگیری خیلی نباشه خیلی کجا زوری من میرسه خونه رو میگیریم زن خوشم میفوره و وارسته ها نوبتی ما اومد زد سر میشود. اوف قطعی زنک مردم بحث کردن نمیشه. من خودم تجربه‌ام کلانه که خود میدونم. ما بحث نکردیم. بحث نکردیم. من بحث نمیکنم قطعی. خبیو یارا مونم. ها. همین یک چی بگم. چی؟ همین سه زن داری تو. همین سه زن بسیار کدامش مخلوطه. اگه راست شد بگو دروغ نگو. خیلی اگه نفهمیدم. این سه زن داری تو کدامش بسیار مخلوطه. اما خطی باشی بسیار. اگه سوال دادی رفتم اون دری از کرد تا автобус آمدن من تو را بگم کدا بهش بیا بیا. انا که گوش کن اگه سوال دادی که کدامی زن زن پسنده اگه زن یکم برای مهمون قبول کردن مهمونا رو خوش آمدید گفتن فعل و رفتاری که زندگی میکنه زن یکم به حد پسنده من. انا مقصد مسئله مهربانی ده مسئله دوستداری ده مسئله مقصد شاطری جوگاه ده زن دویم خوبه. انا که خودت که سیومی مسئله کیسه ده مسئله بایلمه مایلمه ده هم را خودتی. وقت داشته باشی با پایان افراد کار دارم. تز با پایان افراد تز که دارم با پایان. سلام علیکم. ایرا ببین. چرا؟ چی؟ نقل چی نشه؟ ایرا بین. چی؟ ایرا بین آخه. ها؟ ای دکتر چون کردی؟ چون چیکار کردی؟ گروخ گروخ وای وای درد بیسه و بسیار بیمارو با کو معنی سر وای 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 با مردن نزدیکی. دکتر خسته دکتر بیا وای چی نه اینا بی دکتر یا بر بین التماس بین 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 آوارید کردیم آوارید کردیم بین چی؟ اوه اینا اونا مردای کو؟ مردای ما زنده کو؟ ای نمیشه خورا همین دکتر که چنین تو نمیفهمم. این سالی نمام نزدیک آمد یکم دیویژنی نیست جایبا خالی گفتیم خونی هر ریسک باید کنیم کو گریب شدم پول هم نمیفهمم یه راستی گا باشه. الو هازی نه هازی هازی میام هازی میام. آی رفت رفت رفت. کی؟ چرا؟ ای لبای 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 یارا خیجا بیا. ما؟ اینجا بیا. لبای کا خیجا بیا. سلام علیکم. سلام علیکم. ایزونا بکشی آمده کلام. برای چی چیزو بکش مکا؟ نه و دخیره دستی. چطور من بکنی؟ اپا من کدی جو بیزیدم من. آه همینه و در کامرا من دیدم. در کامرا؟ کیساشا بکوین در کیساش دختش. یه دخه اکا ایجا بیا. اکا. کامرا دیده؟ مرا گوش کن اینا دوخی. یک مردک کلام ایجا بشی، ایجا بشی همینوت بشی ایجا. ایزونا میکشی یا مردک کپا کلون چهار شکل درست داریم نخواد یه دوخی را بدزی. ای ایرو جوان مردی کو این نیستی کوری فهمیدی؟ ای بای شرم که یا مایدا. اینه کامرا ده ضبط شده گه همش اینه کامرا اینه تلویزیون ده. من لیسا را زنگ بزنم؟ هو هو زنگ بزن لیسا را بیا. ای التماس ای ای مردکی ای اپا ای دو دارنام صدقه خود دزدی باز ملیسا اکا بیا در نزد قانون جواب بگو. ای ملیسا دزن ایزونا میکشی. ای التماس آخه من دز نیستم. چه خیلی دز نیستی؟ آجی دوخی را دزدیده. من در کودکیم دز بودم دادا. شما مرا بفهمین که من برای چی را گرفتم؟ برای چی گرفتی؟ یا نپرسیدم؟ من کودکیم در دز بودم. در کتاب او شاوخواندم که نوشته که کسی که کودکیش عیادش برآورده او آدم نیست. برای همین کودکی من باید آوردم نه دزدیدم اکا. او بیرون خنک بوده. هم ماشین گرم میفروی. ای زنک این همی همه استون نیست؟ او خونه همسایه ساز نکرده. آه خونه همسایه ساز کردن یا ماشین ساز کردن خو. هیچ نکته میکنن. اینجا بیا اینجا بیا اینجا بیا. انا گوش کن زنک. از من میپرسیم یا چیکار میکنم؟ این خیلی همسایه بخیل. او نباشه وقت خوبه. این تری نخو همسایه هم خیلی بخیل کنه. سلام علیکم برادر. السلام علیکم. برادر ممکن است همینوت. ناز هستی تینج هستی کارکو خوبه. اما طرف تینج. انا شما در این خونه همسایه ما چیکار کردستی؟ در اوستا ما اوستای مکان. اوستای همین مقصد ابای اوستای نقش کش. فهمیدم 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 من کو گوش کن. اینجا بیا اینجا بیا بری مدو بیست. گوش کن مرا. همین همسایه ما کو یک آدمی نمیشیدن یک آدمی بخیل دلتنگه. چی با بگو؟ چی با؟ اینم ارچورا دیدی؟ اینم ارچورا شینوندم رفت رنگی من ارچوار شینون. اوه رنگ تو. نه این ماشین دیدی؟ رفت ماشین خریدم رفت رنگی من ماشین خرید. اوه این خونه رو دیدی؟ خونه دیتاجر. همین دیتاجر رو ساختم رنگی من رفت خونه دیتاجر کرد. همین مردکیه. بخی اخلی خد دیه خیل کن نمیشه. بخی. الان گپ بندی خون تو یک ماه ترق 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 و پرک هستی در این درنی حولی همسایه ما چیکار کرده ای؟ آره که جورا جانی ما کی باشی؟ ما نقش میکشیم در دیوار. ها در تن دیوار نقش. در تن دیوار نقش صورت نقش چی کشیدیم؟ انا کم خونه‌دار اومد سنی ما گفت که اکای ما کی باشه اوستا کی باشه انا می همین سنت سنت ها همین سنت همسایه. چی گفت؟ گفت که همین تلای دیواری ما دا یک صورت آهو بکش آهوی بزه. ها بزی کهی. ها این خیلی همسایه نامرد من ندیدم. با خیش و تبار میشم من کم کم. انا بزی کهی گفت بکشه. بعد انا ساید بکشه نه انا آهو آهو هم آهو ساید کاو خیلی این خیلی پریرودا کنیم پریرودا بزه. بعد چند سوم دو چند سوم نکرد 20,000 دلار 20,000 دلار داد که الان چیزا رو بکشه. اینا اونجا ما بود کردیم بود کردیم الان اینا بود که الان 20,000 دلار داد 20,000 دلار داد اون ما تمام که کارم. گوش کن کارتون الکی تمامه. کارمون ما یه روز گشت مونده. یه روز دیگه مونده همه بد کردیم کارش کن من 30,000 میتونم $30,000 میتونم 30,000 شما در رنگی همو بکشیم نه رنگی وای نکش میدونی چی خیلی بکش چی خیلی یک گرگ بکش دو تا پلنگ بکش یک تا شیر که همو ساید و آقای همو را سر کرده استا باشه این کار بچاری نداره این کار بچاری نداره بگی زنک پوپشو را بیرا کن پوپشو را بیرا کن بیا خوب این در خوی بده من را میگم در چی کار باشه خیلی کلیتونم جا موندم تیم ممکن که خیلی ای بدروتی بیا یا کی تو یا من جدا یا موشی نمیره دیگه ای زنک خودم بیزار شم چیکار کنم ای از کیوش فهمیدم که همین جدا مامش بشنوه دیگه بفهمه که من یکم گپش میکنم تمام انشالله که میروه امروز پگاه طاقت زنک په او دفعه می اماکین پرسید گفتمش که قشلاق تینجای یک ماه ایستاد نرفت امی داغ بپرسم میگم نو تینجای میرفت ای تراپراش دیگه ای جان تو بدی من نادر اومدم ساز تنج کارکو خوب قشلاق دا خشرو گشت دیگه جان ای قند تزنه جانی امکی جان امکی زور کی دم آوردی ای قند تزن هم بیا یک چای پای اوقات اوقات میکنه اینجا دا این سری قاق خماقتی میبرم گوشتگی دوخی ای قند قشلاقا چه خیلی قشلاقا قشلاقا نپرسم اکی نوتینجای نوتین؟ همی کار برو با درجه گلگردام این همی خیلی جزیر قشلاق؟ آه قشلاق نوتینجا ای اگر همی شهر خوب تینجا تا تین شدن قشلاق همینجا دم میگیریم چی گفتی جیان؟ همینجا به هزار کنه؟ بیا یا تکسری پکسری بیار همینجا تم بگیریم کنه بیار بیار تکسری بیار این قشلاق که نوتینج باشه دیگه چی در کنه قشلاق؟ همین شهر استراحت کردن جای تینجا نه افتم شاید هم که شاید هم که که قشلاق کلچه پلچه قشلاق آوردن خیلی چی ما راستی که من دو روز در برندگی ندارم آمدم ما مخی زنک اگه چیزی که آوردیم همون قشلاق قروت سوغاتی بیار با پیشم یمکی من بیار آوردم بگی اکه آوردم بگی زنکی ای دو افکار شدم خسته شدم بیا بیا او اینا اونی او یمکی ما بیچه نرفتم ای دوف همین بپرسم منه که در قشلاق چی گپای میدونم چیش بگم که خودش میبره میروه می خودش میبره میروه کی بروه دیگه نیویم زنک کفترچه تغم نباشه ای ماینی حالش بگیره حالش بگیره حالش بگیره ای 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 جانی امکی جانی امکی جانی امکی ناغزی سوزی تینجی سوزی کلن تینجی کارو خبر ای قدر قشلاق قد خشوب دیده همه را خشوب گشته ای قند رمزنه داری زمستان دیگه همه خطا ای تخت بابای برفی که نیستی نیگورش که کنه گشته دیگه قشلاق دا ای قند رمزنه قند رمزنه ای قشلاق دا چیگه بکر قشلاق دا امکی نپرس قشلاق نوته اینجا هم یک گپ دارم چی گپ شید چی گپ شید جان خودت نترسون مرا چی گپ شید بگو بگو نگو بگو بگو جان چی گپ خطا بعد بگم امکی جان امکی جان خطا کمتر با خود بگی خیلی در هر یک آدمی زنده میشایی چی گپ چی گپ آخی اوتاد بندگی کرد چی اوتاد مرد اوتاد مرد بندم جون من در همه حیاتم از صغیر تنها بودم که یک اوتا داشتم دیگه هیچ که ندارم من قشلاق برای روی خاطرم اوتا میرفتم اوتا هم که مرده باشم من دیگه قشلاق چیدم برم نه دیگه قشلاق چیدم برم این همیشه خواه میرم چی؟ مردک او مردک ای خوب خستی؟ بخی ای خوب ما завтрак تیار کردگی ما دا کار دا دیر میشه ما کار میرم بخی بخی ما завтрак تیار کردم ما کار میرم مردک اون خوب سر نشیدم همیشه شب درود بیزارم کنده که من هم سویای Бихе майли, ман вай мерам, кор мерам, завтрак тайёра. Я мусфади қақамуд мете. Телефоном те бо. Телефонтона? О, телефоном те зан. Куҷода мондаги? Ҷо телефоном. Телефон. Ай, наёфтум телефон. Ҳозир, ҳозир. Кина мардак? Ман я занг бизанам, я бурам мусфада бифаҳмонам, баха ай хоб сер нашидам. Кор да мери ту? Ҳок, ма кор да мера. Хай, майла. Майл, майл, завтрака тайёр карда монда. Майл. Ҳамсоя. Ya, mela qorqib chiqoladi da boshlaydi sotabo. Voy namechavoya. Ya. Дар айни кор ки боша маро занг заде таяқ ами айни кор да ғамам на чӣ мекунам. Алё. О, бой холдорбой чӣ хеле созӣ? Маем ҳамсоя. Е ҳамсоя нази созӣ саломатиё хуба яхе? Мегум лекем хай ҳамсояҷон фаҳмидем. О зани нав гирифтӣ, о навзангирам нест, ё хай 3-4 моҳ шид зан гирифтан та. О дига мемонӣ ҳамсояро хӯрем, ҳам болои сармон. То рӯза дига ҳами овоза гӯш кардем, фақат хор нарафтаем. Че? Ай хонаи ма овоз баланд буд. Овози че? Ҳаки шарта бигум чӣ хеле овоз буд, хел медонам чӣ хеле овоз буд, ҳамин шайд рост. То рӯза хона рафта мебовар мекунӣ? Ахи ма я 15 рӯз мешавам ма дар рағунам ахи. Е айналаён қурғон кегир ки омада боша хонаи ма? Чӣ? Ту я 15 рӯзи дар корӣ? Ганда нетошидум? Я ташула хонамми ҳамдами дерин торта диз диҳидан. Гулоро ҳам ки ҳами кӯдакҳо мешкананд, ки ҳам кӯдакҳотона ҷамъ кунед, намеша ҳами ҳамсояро бугӯ ҳамаро задиян шикастиян. Ира би, ира, ира, ира би, ҳамаро шикастиян. Кала дуруст ягон пурсидагире че дуруст ягон чи майна надора айна қурғон. И бобои холдорбой ку балниса омадеста чӣ? И гуфта буданд ки зани ҳами балнисада вазвинай, ҳомиладорай. И ҳами касрукор дар дасташ омадеста, и ай балниса омадеста чӣ? И бимая пурсум ку ҳамира. Қанша бизане дар сари пириёш гудакдор шидай. Бобои холдорбой, э муборак шава, муборак шава. Раҳмат, раҳмат, шумо дам талоқ бугардора, шумо дам талоқ бугардора. Ҳамсоя шумо дам талоқ бугардора. Амин. Раҳмат, раҳмат. Э бача, ра бигам чақал чақал бигам гудакай мардума чо бигам чақал шида. Я айналай қурғон кегир. Э бобои холдорбой, и карачаи напурсидам ки бачай. Эй Дастмуроджон, я минут инҷа биё. Тез, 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 тез. Наба, наба. Э, оча чӣ кадай? Ҳа? Оча чӣ кадай мегум? Очаи ма? Ҳо, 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 оча чӣ кадай? Очаи ма гароқ шӯрбо. Бе ма я бибинум ко ҳамҷа нони гарм пухтаги аяхи. Ина нони гарм. Ина ҳоли нони гарма ина печондам насиб боша ина ҳоли маскашам тоғаре мекунам Дустмуроджон. Як қан шабзар то ҳами главни ҳами дуздира партофти ко ҳами дуздира партофти. Ма ҳами бисёр хурс. 1 2 3. Хай тамом. Қан шабзана бачам. Ана тақи тараф мон бачам. Е? Ана занак диди ахе. Мусафедои бобим гуфта буда ки ҳами хар ай харгариш намемонад. Фаҳмиди ахе, ҳа? Брат, тай бериш, брат. دو سه. ای کرچی نپرسیدم که بچه. ای دوست مرا جان. یا مینو اینجا بیا. تست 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 تست. نه نه. ای اوچا چی کدای؟ ها؟ اوچا چی کدای میگم؟ اوچای من؟ ها ها اوچا چی کدای؟ اوچای من گراخ شوربا. بیا یه مردم بیا بشی رفته بیا همین بالا دیگه وقت آخه بریم اونجا جا پا بگیره. نه کم خیر؟ خب خب تیزم خش شد. یا برو خلا جای برو جولی تنک برو یا بشو. ایا جای بگی که هر دو بیاد آدم طرفش نگاه کیا با انم خ انم خ بگیشا نزدیک ببارشا انا دومش بقاب تا بودشا شد انم خل بی شد بلا رنگ پلاسمسی توقتی یک سلاح نه هوز بابا بایر باز زمین میبینه می نشون میده توف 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 ولی در تور کلی باید پرتایی میجنبه نزدیکی درخت بیارشان نه در تور کلاش نمیپرتو این قبیله همین درخت ها نگاه کرده که اویستا کشول میکنو همین چپ میچسب میدسه دوست مراد کنده دوبار زوانش بروردن میگیره ها نگاز بابا پدر صغیره را نگازا بخی یا مورا یا کوارک هوا خنک شده رفته سی. سلام علیکم بابا میکم شما ها بوسی. تبریک بچه شید بچه تبریک. چی خوبه چی خوبه چی خوبه. در سری پیریا صاحبی بچه شدی بهترین خط هستن. حاجی آماده میکنم. رفیق سلام دکتر. تازه تینج سلامتی خوبه. بوی خدا بوی. حالا هم شما تولد نکرده. وای کامپیوتر من کی تولد میکنم خیلی هم ایش میبرای بچه شید اوش میبرای بچه شید. خیلی نصیب و تقدیر خزن همین در او نه آورده که در آده. ما سالش بند نشیده کجا میزایم؟ اینگلا قرآن که ما سه روز در سه شو سه روز در تایمی بالیسا میستم. ای نصیب دیدن نکن ای نصیب دیدن نکن. بیا عصبای ما رو خراب نکن بابای خالدار بوی. من همین که شید تولد که کرد میام میگم تو رحمت چه شما یگان آماده شده دکتر خوشگاه تو یگان چرز کرده سیجا بالا تا شکایت بکنم بالای شما شکایت بکنم و چه جای چرز تولد نکنه اویلای شما جای چرز من سه روز شده من همیشه در همینجا قرق کرده ایستادم هیچ جایی نیست که کامپیوتر ما تولد کنه ایشان میبرای بچه خیلی گم نده نکفاتون شکایت من بالا شکایت بکنم تو تا بهتون شما یا این لای فرق آنا چه خوبه چه خوبه چه خوبه آنا بابا خالدار بای تو قد نمیکنی یک دم ها چه گفتی او اینجا جای رود میگن جای تولد خونه میگن اینجا حلوا کردن چی در کنه نه دختر شید تبریک دختر شید تبریک دخترچه دار شدی اینا خیلی دختر شید خیلی اولتون دختر تولد کردی یا اینه قرآن که ایشا برآوردی بچه اوشا برآوردی بچه ایشا گفتی بچه اوشا گفتی بچه از تکا که من با من دختر میگی ها؟ از تکای چی؟ وای همین اولتون دختر تولد کرد چی جایی بابا از کتاب جلوه بیار من بالای شما شکایت میکنم عرض شکایت میکنم خیلی سود من نفهمیدم ما چی گناه داریم شکایت میکنم بالای شما بالای چی شکایت میکنی خواهی بابای ما شما رو یک دقیقه ای سرمانه گرنگ نکازی ما کارو ما بیسانه کتاب جلوه بیار من کتاب جلوه بیار که اینه قرآن که یا که آنکه دم کی نزده بالا یا شکایت کردن نکنه بابای خدا بابا اینه تو قد نمیکنی تو قد نمیکنی اینه تبریک بچه شید بچه صد که گفتم ترسیدم شکایت که میگم گفتم ترسیدم بچه میگن که آخه نه آخه تو نفهمیدی بابای خدا بابا دوگانه کی بده یا دختر یا بچه شید اینه قد کردن نکنه آی دیوانه در ما پوف میکنی؟ آی تو چه خیلی مردکی در بالای ما پوف کساتی هیچی نمیگو خب کده ایستاده؟ او دیوانه زاری را من نشان میتم شما ما شورزنه اما دیگه در حیاتم خوبی نمیکنم یه بار خوبی کردم گفتیم خیلی لط خوردم چاگادی زنک؟ یا دگدونالو سر بتون. دگدونالو کردی؟ خان شب زن، خان شب زن. یا دگدونالو سر بتون. مردا، اینا که بچه را نصیحت کردی؟ آها. ای دزیش مونده. واقعی؟ اینا برکت آمده. اینا حوزی نونی گرمک میپزم یا شکراوی خشرو میکنم هر دمان چخ چخ کرده شکراو میخریم. یا خان شب زن، همین سامی کلاونی کو بچه دزدی را باز کرده. آره خونه ایش که نیست که شده باشم. اوتا؟ زن زن که یه ای بچه مالا حالا همه کودا پرتافته آمده چی بلا باشه؟ تو الان تا کدام بگی من کو بچه را نگاه کنم کو؟ چی گفت شده که مالا حالا همه کودا پرتافته خیلی آمدی؟ مای تو نمیفهمی آخی این ما بین بچه های قوق من خطاکی چی نمیگفتم ما کار بارم دیگه بود خود میدونیستی که خب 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 ما همین 10 نفریم همین عبد عبد نوبتی هر یک نفر مونه این دین عبد جمال الدین کرده بود عبد مونه هم جمال آقا هم جگا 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 با اون عبد دیگریش جمشید کرده کی بود جمشید آقا با این عبدی نوبتی ما باید نون گرم مایده چایده برام که عبدی بخرن و مولا نگاه کنم مولا نگاه کردن ما با سر نان اومدم تشکیلی میکنید تشکیلی میکنیم هر عبد پیش بودم تو یکم نون گرم پرم اینا اچد نون گرم پخته زد من تو دیگم چی تو خود گفتی فعل تا پرتو همش در گردن من که در گردن که باشه بیا خان شب زن خان شب زن هم دزدی را سامی گلاونی دزدی را که پرتافته من تو در تمام تشکیلی را بگو من میکنم فهمیدی پیش بده پیش بده خان شب بیا بچم بیا دوست برا جان بیا من تو در حاضی کو نان گرم هم مسکه میتونم تا برا خطی جورا تشکیلی کردم خان شب زن اینمی حاضی اچد نان گرم پختگی اینمی جا کو این حاضی به من یا ببینم کو همینجا نان گرم پختگی یا اینا نون گرم اینا حالی نون گرم اینا پیچاندم نصیب باشه اینا حالی ماسکشم تا میکنم دوست مرا جان یک خان شب زن تا همین گلاونی همین دزدی را پرتافتی کو همین دزدی را پرتافتی ما همین بسیار خرسان شیدکیم تا یک خان شب زن اینا نون گرم اینا میانم دو باندم من اینا میان تا میبادی حالی با دوست مرا جان اکا اچا تگب زنم کی داری کامپیر همه همه مالا میرم مالا مالا میرم یا ماسکا بتشه یا ماسکا بتشه ما چی پیچوندم همین ما همین پیچوندگی همش همش پیچوندم تا طرف ما انا زنک دیدی آخه مسافدای بابیم گفت بودا که همین خر ای خرگریش نمیمونه فهمیدی آخه ها چی روش روش کابینت جا ایستو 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 ممکن است اینجا ممکن است تو ای طرف اینجا بست همینجا بست من با این طرف تمام کردم ساز کردم نه میام بالا که بابیم ساز کی زندگیمون ایران بابیم من تمام تمام بابی ساز بکن همینجا انتظار شده بست بست تمام تمام یا خب در سری بابیت این چاقی را که شما آورده این آیا که آورده که بدن این یگون ده مرده چیه؟ ده مرده بدن شده میدونم بابی تو یگون کسل نیست دادن بابی تو با فکر من سه ماهی تابستان آبازی کردگی نیست بابی بو گرفته ترشیده همون یه آبازی بود رو نبره نخی ای در خندیدنات جانمه همین یک روزه که من در زنگ نمیزنه که او تلخم میکفه دلم ریش ریش میشه هم قد زنگ تو را انتظار میشم لغلق میکنی خط کی؟ دوگانه وای دوزنده کنی؟ دوزنده؟ Чӣ дузандаи? Алло? Алло. Ассалом. Манем Фотимаи дузанда. О, бароям мебахшед. Ҳа. Хоб, хоб, майли. Ба ҳазур гап занем, майли, хоб, хоб. Майли, нағз монем. Ма. Гап зан. Алло. Майли, хай, дугонаҷон, аммо куртара барвақттар будузен. Алло, алло. Хайрате ки ҷонмона халос кардам. Набоша дар балои бад гирифтор мешинем. Майли, хай, хай. Ай тобе. Хайрате ки ҷонма халос кардам. Набоша. Навала ки проблема сар мешид. Кошки шӯи одами хуб боша. Як одамкушае мекуштак монаи. Хайрате халос шидем. Ки боша? Донжуан калата кор бифармуд, бо дардом нағелтӣ. Алло. Ассалому алайкум. Дузанда Фотима? Алло. Бале, бале, ман Фотима дузанда. Соз, соз. Овозатон бисёр маъқул шуд. Бовар ки чунон овози ширадор доштаем ки ҳамин одамо мафтун мекардаст, да? Раҳмат, раҳмат. Ман зангирам. Гуфтам ки якам занг диҳем шумо шин овозатон бисёр маъқул шуд. Мебахшед, ози ман шаваркун нестам охи. Не, не, мебахшед. Чӣ бигӯ мира? Тоба. Не, раҳмат, раҳмат. Ки қади лағлағ дорӣ ки бои хаб? Ман ише телефона? Намедонам кия охи. Ай назам охи, намедонам кия. Кия дар ҷага метели телефона? Мана куише телефона? Мана ише телефона бигӯ. Ише телефона? Кия ише? Кия? Мана ише телефона? Намедонам як номер бе номер секрет низам зеста намешносумаш хидр занг. Мана ише телефона? Мана гуфтам телефона мана гуфтам кия қади ки гап мезанӣ мана намедонам кия охи секрет низам зеста гуфтам ку ай намедонам охи ки ман нашнохтумам. Мана ише телефона мана? Алио. Ки ти зани мана занг задӣ? Алло. Лапа. А моя дугонаша мезна. Фаҳмо, фаҳмо. Кор нест. Кор нест? Иҷа не, уҷа нест, ҳама ҷоша гаштам. Ҳаво расам хунук ҳаки. Кор нест ҳа умана? Нест, нест. Ҷо ҳама руста килёнка зада. Хай бере ку иҷара бипурсем иҷа биё. Ина бираҳ метиям. Э, габа. Ҷо мерем Тоҷикистон. Не, не, гӯш кун мара. Тоҷикистон не, номус када ки омадӣ хеле гап нест. Ту зиқ наша ки телефони айфон надорӣ. Ту зиқ наша ки ани хеле мошин надорӣ, фаҳмидӣ? Чӣ зиқ наша? Умуман зиқ наша ки ани хеле мошин надорӣ. Э, ма ту мардакем, зато даст дорем, по дорем. Вақти рафтанда ку латтаиша медузем, мегирем, мерем рез Тоҷикистон. Ай, ту девона вақт кор мекунӣ, мегирем, мерем меёра. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон. Рости гап, ки мо сафар дорем тарафи Екатеринбург, ина дар аэропортем, аэропорти Душанбе. Иншолло ки бародаро як маъракача доранд дар Екатеринбург, мерем маъракаро мегзаронему бо якду шабнишинияки дига иншолло ки рӯбарӯ во мехӯрему суҳбат мекунем. Сарбаланд бошед, дар куҷо бошед набошед. Азиз, Рӯзибеки Файзалӣ, Қобили Саидқил. Сафар дорем худи Екатеринбург. Модарои сафед, дӯстони азиз, мерем ба борон, ба Душанбе ҳам борон сар кардем. Let's go! Ана дӯстони азиз, мо дар Екатеринбург омадем хай. Екатеринбург бо ина. Хоно ай чӯ сохтагӣ ай. Хоно ай чӯ сохтагӣ, акай габарам қатиям. Яъне ҷангала ҷангал медурем, короче, ма. Дупа би дупа. Короче, ҷангала мо бояд ҷангал бидурем. Ма ягон бор ҷангал нарафтам, рости гап. Ҷангалои Россия меган ку ман нарафтам, ку як бор бидурем ҷангал. Акай габар? Ин ҷангал майдатар акай чӣ хела? Ҷангали майда акай, ҷангали калон он тараф даёна. Пушти хонаи худ муда. Ҳам хонаи худ пушти ҳамсу мерем оз. Пушти уҷа мера ҷангали калон мешавад. Биё рафтем. Хона карага. Короче, ма ҷангали калон медурам, бо шумо да нишон метем ҷангала. Мақсад ҳам ҷангали калон бурем, ҷангали калон. Я тамошо кунем. Ай дупа, а? Ҳам ҷангали калон бурем, қобил шо. Ана дӯстони азиз, медурем дуруни ҷангал. Ана ростига. Кай қобил ҷо мегирад ауҷо? Қобил мегонҷи? Медурем дури ҷангал тамошо мекунем. Танҳо барои шумо ҷангала якҷоя ҳама каса тамошо мекунем. Иҷара тайгаи Екатеринбург меган. Қобил чӣ меган ҷара? Тайга. Дар хонатон иҷара би алови кофта мегарди, иҷара би хо ҳезум. Е тахта, ихе тахта намеюзад. Стой! Е қоби, эҳтиёт шидан накор, дар ҷангалот иҷода ну пагади бисёр ай фаҳмидӣ? Дӯстони азиз, дар ҷангалҳои Екатеринбург ҳузур дорем. Пок аз адам омадем у нопок шудем. Ай, мардакҷон, чӣ гапай, чӣ гапай? Шодон ба дар омадему ғамнок шудем. Чӣ гапай, мардакҷон? Натарс, натарс, натарс. Чӣ гапай аст? Овоз омадаистай, Мо фаҳмидем, охи ака ту худ навхона ки иҷа ки нав омадагӣ метарсӣ, мо омӯхта шегем. Чӣ ҷим бидестай, мардакҷон? Мо фаҳмидем, охи ин ҳамсоямон як ҳунарманд, актёр ай. Ӯ рол аз ёд кардааст, ӯ рол дар омадагӣ, анакам Наход ки ҳамин қадар рол бозӣ кунад. Вай рол да ки дар омаданам таре ӯ рол да натарс, ту натарс. Баъзо бал корта кардам, бигӣ натарс, ӯ рол да. Ҷош буд. Омадагӣ. Баъзо бала кухня корта кардам. Мо зи болоему боло меравем. Мо зи дарёему дарё меравем. Мо аз он ҷо мардак аз он ҷову аз ин ҷо нестем. Мо зи беҷоем, мо зи беҷоем, беҷо меравем. Чӯкай? Ман тарсидам. Тарсидестам, ҳамин ҳамсоямон ҷимпи надошта боша. Э, не, ӯ ҷимпи надора, ӯ як актёре, просто рол бозӣ карда, ӯ ҳулата даромад, ҳамин вақте ки ҳунарманд ҳулата ки даромад, анам тари мешавад. Э, мардакҷон, ман як ҳамсоямона дида будам, ҳамин хеле шида буд. Вай ҷин дора, ба худо, биё ҳамра як бихонам. Вай ҷин даромадагия, вай хона. Ӯ ҷин надора, ӯ ролда даромадагия, э? Ролда даромадагия, натарс гуфтум, э? Охи, вай ролда ки даромада боша, баъд кай ай рол меброя? Мо местем ҳамин хел тарсида. Ӯ дафъаам як главный ролда бозӣ кардаги буд песашда. 4 рӯзда ролша аз ёд кард, тамом, 4 рӯз пас рол биромад. Э, ҳа, агар не бугӯ, ҳоли ман 3 шави дига бехобӣ мекашам. Як қантазан, қантазан. Аҳо, соли қишлоқ дабидем, қуру дига будаку бо шаҳр хай дига кун. Хуш омадем, омадагидам хурсанд шидем, духтари хола ки. Раҳмат, бачаи хола, раҳмат. Шаб шидеста, як майда майда ма бихезам, бирам, роҳмон дароза. Ташаккур барои меҳмондоритон. Э, не, шаб шидеста, куҷо мерин, ҳамҷа ба ҳазур ранги хони хитон хора, ин ҳамҷа ҷо таме партон ба ҳазур хора. Мо худамон хони дорем, дига ба ҳазур хо мерам. Ранги хони хитон, духтари хола, ягон фикр накун, ба ҳазур хора ҳамҷа. Не, як ман худат боварӣ дорам ба ҳазур. Тамом, ту медонӣ ки ман чӣ қадр бачаем, ман хеле нестам. Ин ҳамҷа ҷо таме партон, духтари хола, ба ҳазур. Шави чӣ гапай, чӣ гап нестай. Ба ҳазур ин ҳамҷа ҷога даме партон, ба ҳазур хора, духтари хола, ранги хони хитон, ягон фикр накун. Чӣ хеле хони хитон хо мери, анам хеле ба ҳазур хора. Ин ҳамҷа ҷо таме партон. Ман хом хони дорам мидам. Ба ҳазур ранги хони хитон, ягон фикр накун, хоб духтари хола. Хай нохи боварӣ дорӣ кумада, хай тамом, ҳамчун там мегирам боварӣ боша. Дар ин торикӣ чӣ гапай, чӣ гап нестай. Ба ҳазур хорам ҷа. Ранги хони хитон гуфтам ку ба ҳазур, ба ҳазур хорам. Ана духтари хола, ани корпара бипӯш, бо хунук нахӯри, хоб? Раҳмат, бачаи хола, ташвиш кашидӣ, ба худо шуморо ғам додум. Э, не, чӣ ғам додӣ? Гуфтам ку ранги хони хитон ба ҳазур хора. Хоб, соата бикши ман? Хора, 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 ба ҳазур хора, ба ҳазур хора. Чӣ хеле кунем ака? Як бало карда ҳами дар хона маҷбур кардам ки хор рафт. Ман ака каларо кор фармудан дар кор. Чӣ хеле ҷудо наздиста намедонам. И духтари холаи ман ай мурғ даму шура, э. Ҳам қошура ки ай харгӯш даму шура, ай муш даму шура. Торика иҷар намеша дида. Ховай. Ёфтум. Мерам. Ҳамаи болошта мебурам. Яке бедор шид. Тинҷиай, бачаи хола, чӣ кор кардасти? Талхама кафондӣ. Натарс, натарс, духтари хола. Ман инами таи холина носма мондам, халтаи носма. Ҳами халтаи носма бигирам. Бахшиш, як бор кам зарандик ман бигирам. Бахшиш, духтари хола. Ба ҳазур хора, ба ҳазур хора. Ман ҳами зарандикам қади халтаи носма ҳамҷо да монда. Натарс, натарс. Натарс. Ба ҳазур хора, ба ҳазур хора, духтари хола. Ҳама тинҷай, ба ҳазур хора. Қайб шарманда мешидам. Исқот бимонад, зараник, бараник. И корум нашид. Бо чӣ план бикашам? План Б да гузаштан дар кор, план Б. Мардак бояд мардак боша. Мега мард бояд ҳаросон нашавад, мушкиле нест ки осон нашавад. Дид як духтар ёфтан чия, дар як хона қад як духтар хорӣ ва даст ди чи нея. Ҳеҷ хе мардакия. Ёфтум. Тинҷӣ аст бачаи хола? Ту худат гуфтӣ ки дама боварӣ кардах ба ҳазур холшаку? Бачаи хола, мардак я лавз дора. Ман ки ба ту боварӣ карда истодам. Ман медонам духтари хола, ту ба ҳазурӣ. Лекин инҷа дама беҳазур. Ё рафиқи бад одама барои бад мебарад, а? Ҳам мегӯ ки ман намешум, намешум, маҷбур ки занг гирифтан там мешум. О занг гирифтан манам 3-4 моҳ шуд охи дигар ки ман навзангир нестам ку мешӯем, мешӯем гуфтам. Безор кардам, не ки пеш ай намози чор ҳафта дуромадан накун. Занакам гапҳои безеб гуфт, гуфт ки ё ки шавдер меоӣ, ё ки як бори дигар хеле хӯрда меоӣ, ман дигар қатъи зиндагӣ намекунам. Рамха барвақтақ шав нашида хона рафтан накун. Мегуфтан ҳами арақхӯрай арақхӯриш намемонам, бод ҳами арақхӯр задуме. И айрақ гаштанош маълумае ки бо пиён омада. Уф, дод. Ози омадам, омадам. Омадам. Ассалому алайкум, занак. Бо нӯшидия? Хе, ки мега ки ман нӯшидам? Ту доказать карда метавонӣ ки ман нӯшидам, а? Не, маълум. Мардак мардум хамелеон ҳар хел мешава. Рӯзе ҳаста настроениям соза, хушрӯ меом. Ин рӯз настроениям нест, ҳам хеле мешавам, хеле настроениям ки набошам, кам тарак баланават мекунам, ҳам хеле мешавам. Ту доказать карда метавонӣ? Ҳо. Чӣ қадр доказать мекунӣ ки ман нӯшида? Я минут бес ма доказать мекунам. Агар пиён набошӣ, ҳамира бугӯ як бори дигар, тезгӯя ки хитай. Гуфтам набудай, гуфт агар барам мерам, аба нарафтада ки наёмад. Ҳамияй доказати ту? Ҳо, ҳамия. Проблема нест. Рафтам гуфтам набудай, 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 бадай, бадай. Ана дидӣ нӯшидагӣ, бо мегӣ нанӯшидам. Занак беки қади ана оботи пота ғам додида. Бисёри бад ғам умнате. Ҳо, нӯшидагиам. Боғ мада мефурам, боғ ку миём дилам ҳуй мешавад. Тирамо, тирамо. Одами зинда да чия ина нигоҳ карда ки бо тирамо ина зимистон. Боли бо насиб меган ку бузак бузак намбур баҳор меояд, бо баҳор. Машхам. Эдон жуан. Ая би? Кира? Чӯҷача? Зуба? Чӯҷача, чӯҷача тинҷу не ки муро гап дагалтондан қинайда охи. И бо темболе ки месни ба фикрам. Не, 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 осон ай, наоборот осон ай. Бояд би маълум ай ки худаш файру дурамуна. Ман либос пӯшаби ам аж кожни ай, кожни, диди? О гап задан қин ай қати хелио. Не, соза гӯш ку. Мефорт ҳамира торти. О, чӣ хеле мефорам. Ҷоя, агар ни гӯш ку. Диди да дааш чия? О, сигарет. Сигарета, фаҳмидӣ? И духтарои шаҳрӣ ҳам хеле нағз мебинанд ки вақте мери сигарет чуна гирон мекунӣ. Чӣ меган амора? Абсолют жуват меган? Ухаживать меган. Ухаживать. О, ухаживать. Ҳам хали мекунӣ, мери ҳами гирон мекунӣ. Ман зажигалка надорам ухи. Ман дорам. На, на. Папира. Рафти анам хел. Анам хел ку. Нигоҳ кун. Анам хел гирон ку, анам хел. Тамошо кун, ҳаловат бар тамошо кун. Манам ҳисоб манам. Тинҷия? Устод, ака шумо омӯзгори солхӯрда, 22 сола ки таълим меҳнат дарс медода бошед, ай шумо як савол доштам. Марҳамат, марҳамат. Ҳами ё ина автоқарабоёи мақсад пешина, иш оҳан, иш чӯян, ба фикр чӯян ай. О, дуруст, дуруст, ин оҳан иш чӯян. Оҳан чӯян, чӯян оҳан. Ҳами оҳан аз чӯян фарқиятш дар чи ай, устод? Хеле нафаҳмидам. Ҳамин фарқияти оҳан ай чӯян дар чӣ боша, мо да мегуфтем, устод? Фарқияти оҳану чӯян ҳамина намедонед ми? Не, охо устод. Вақтшуда хондан дар кор, рафиқ, комиссия хондан дар кор. Ана оҳан танг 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 мекунад, фаҳмидӣ? Ана чӯян чанг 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 мекунад, фаҳмидӣ ми? سرویناز، ای سرویناز، میدونی دوستم ندارم. فرمان کردیم و خودت مهمونی اومده گیمکا. میبخشید، من یکی احساسات داداشون فرنده در اومدم. میبخشید. چه کاری زنه؟ این چی مردک؟ چی؟ هر روز جلب میپوشیدی مردک، دیروز لباسهای نرم میپوشیدی. آخه نه، همین درست کشیدگی بودم، میام باش بودم، اما военкомат اما ولایت تلفن کردن که گفتن که ما حاضی خانه میایم. گفتم بای خالدار بای، آها بای خالدار بای، آها لبای لبای، این مهمان آمدم، بیا بیا مهمان جان، بیا بیا، ها این آمد. سلامتی بخیر. سلام علیکم. خوبه؟ اما طرفات خوب هستین؟ بیا مهمان جان، خوش آمدید، خوش آمدید، بیا. زنده باشید. ما که اینا مهمانای ولایت آمدیم. گفتم انا بابای خالدار بای، ما یک سپارش قطعی آمدیم راستی گپ. ما راستی گپ فهمیدیم و میدونیم که شما در خانه‌تان یراق دارید. استغفرالله بگویی. یک کمان 2 میله دارید، مرحمت بیا امورا به دست ادب بسپارین و بگیریم بریم. من یراق پرق ندارم یه. بابای خالدار بای، تا وقت همین کارگرا هر هر ناحیه و هر دیگه شهرها بودن نمیدونستم. او ما بچه همین خطونم، ما بچه هم دهه خطونم. و هر وقت تاری کو، اون تاری کی مویش بی بی کی سرسرک شکار میبروی کو. و هم کمان 2 میله بیار به دست. قانونا رو خودت میدونی. قانونا برآمده که کسانی که یراق دارن آورده بسپرن. یه دروغ میگن. یک کسی گفته دروغای من یراق پرق یراق چی ندارم. آخه من میدونم که هم سال 41 و 45 هم سال جنگ بود، یک کمان 2 میله آوردگی. بیا امر به دست ادب بسپر. ها ما رو مجبور نکی که خانه تا بداریم بکویم. با خالدار با دروغای آخه من گیتلر دادم تو کمان برده بود. آخه دروغای آخه ما میدونیم که دارین آخه شما. آخه ما بیا گپ بسیار نکردی. با خالدار با بیا مجبورم نکی که خانه تا بکویم. آخه برار بیار بسپر. بخیزیم بریم قفای کار میگردیم، هوا هم گرم شد. بوکا آخه من ندارم یارم فرق. بوکا آخه من هیچی ندارم. آی خالدار بای، من میدونم کمان دارم، کمان تا بیا بگی ببرم. یا کماندیر جان آخه تو مرا مجبور کردی. آخه من ندارم میگم مجبوری. نه کام خانه تا میام مامورا. مجبور نکردی که حالا همه خانه تا میکویم. یا بوکا آخه احمد جان خانه سر هم گاز خانه سر قرآن که بوکا بوکا آخه گپی خوبی نمیفهمم. ما دریا پایه انگار تا بجا کردیم هزار بکوان که بغیر از خودم دیگه هیچ که نمی‌آورد. پایه انگور؟ دکتر لبه لبه بیا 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 بیا. سلام علیکم، چی خدمت کنم؟ برای همین دل، برای اعصاب یکون چی نداریم دارم. بچه شما این بیمار ده چی میشید؟ подписчик. подписчик? подписчик باشی او خوش رو همین просмотр نمیکنی. اینو تلال کردیم با گرفتین آوردیم. رفیق بیمار ҳозир як дақиқа, як дақиқа шумо тамом кардед. Бемор, рафиқ бемор. Дариҷа шинед, дариҷа шинед. Дариҷа шинед. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Як дақиқа ман як ана рафиқ бемор, рафиқ бемор. Ҳозир ман ай ҳамин афту намуди шумо, ай ҳамин рӯи шумо ман дида истодам ки бемори шумо бениҳоят вазмин. Ҳозир ман занг мезанам, шумо омода мебаранд. Номтон чия? Номо? Ютуб ҷон. Ютуб ҷон. Ютуб ҷон. Фамилиятон? Вайбер. Вайбер. Вайбер, Вайбер. Ному фамилиятона пура гардани отчество вақти? Ютуб ҷон Вайбер Имович. Ютуб ҷон Вайбер Имович. Имоевич, ҳа? Имович. Имоевич. Хоб, хоб, хоб. Ана шумо барои чӣ хел касал шудед? Аз фикра. Ана ми фикр, ами сара мегу мекафа, мекафа. О, ман нафаҳмидам, барои чӣ шумо фикр мекунед? Барои чӣ фикр мекунам? Чунки дар канала просмотр фуромада шуда. И дарди ба хайр буда охи, дарди ба хайр буда. Ҳеҷ гап не. Просмотр фуромада шуда, чӣ хел ба хайр? Ҳеҷ гап не. Шумо кӯшиш кунед ки фикр накунед, асабтон ором шавад. Ҳеҷ гап не. Тавсияи ман ҳамин ки дар инҷа ман ягон доруе надорам ки барои шуморо битум и шуморо асабтон. Шумо фақат фикр накунед, фикр накунед, фикр накунед. Тамом. Рафиқ доктор, о чӣ хел фикр накунам ки каналам дар тоб нағалтида истода. Хай, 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 ман ёфтум. Ёфтум доруи шуморо. Чӣ дар доруи мо? Дӯстони азиз, хоҳед ки ҳамин бемори мо шифо ёбад, марҳамат дар канали Насриддин Нуриддинов даромада подписаться кунеду тамошо кунед. Ҳаҷвиҳои беҳтарину беҳтарини замонавӣ баҳри шумо тамошо кунеду ҳаловат бубаред. Чӣ гуфтӣ устод? Омада нашудаст гохи.